дуруди бепоён, бинандагони азиз, дӯстдорони меваҳои шаҳдбор ва олами зебои табиат. табиати зебо ва асрорангези олам дар худ меваҳое дорад, ки дар ҳақиқат асрори нокушода хеле зиёд дорад. дар сарзамини биҳиштосҳои мо низ ҳастанд меваҳое, ки дар сайёра ғайриоддӣ буда баъзан кишварҳо дар бораи онҳо ҳатто тасаввурот надоранд. зеро табиат дар сайёра гуногун буда, вобаста ба ҷойгиршавии иқлим, меваҳо дар ҳар қитъаи олам гуногун мерӯяд. мевае, ки имрӯз дар борааш ҳарф мезанем, дар кишвари мо фаровон буда, дар тамоми олам бо хусусиятҳои табобатии худ паҳн гардидааст. анҷир меваест, ки таърихи қадима баробари пайдоиши одамро дорад. дар сарчашмаҳо омадааст, ки аввалин либоси одаму ҳаво ба ҳисоб меравад. меваест, ки бе гул мева мебандад. асрори меваи анҷир дар табиат хеле зиёд аст. навори навбатӣ дар бораи анҷир нақл мекунад. анҷир дарахт ва меваест, ки таърихи қадима ва хеле пурасрор дорад. ин меваи ширину гуворо дар кишвари мо мавсимӣ буда хуб нашъу намо мекунад. номи ин меваро дар кишвари мо анҷир мегӯянд, ки он номи ягона нест. дар дигар кишварҳо бошад, бо номҳои гуногун ба маҳалли худ хос ном мебаранд. ватани анҷиро бошад ҳамчунин меваи паҳн гардида бостоншиносон кореё, осиё ва туркия ба ҳисоб меравад. инчунин ба он монанд дарахтони зиёдро бостоншиносон аз таърих дар кишварҳои сурия ва ҷануби арабистон тахмин карданд. аввалин сарчашмаҳои таърихӣ пайдоиши ин меваро аз замонҳои мисри қадим пайдо намуданд. омадааст, ки баргҳои дарахти анҷир аввалин либоси одаму ҳаво ба ҳисоб меравад. парвариши ин мева дар юнони қадим ҳамчун дарахти ҳосилхез ва ягона ғизои рӯзгузаронӣ ва меваи хушкаш ҳамчун нон дар замони қадим истеъмол мекарданд. ин мева дар кишварҳои ироқ, туркия, осиё баъдан ба юнон паҳн гардид. ҳамин тавр дар кишварҳои баҳри миёназамин низ паҳн гашт. иштирокчиёни бозиҳои олимпӣ дар он замонҳо бештар меваи анҷир истеъмол менамуданд, ки аз ҷиҳати ғизонокӣ ба паҳлавонон қувваи бештар мебахшид. ана барои ҳамин дар он замонҳо лашкаркашони машҳур дар набард бо худ меваи хушки анҷир мегирифтанд. монахҳои испанӣ бошад, танҳо дар асри 13 аввалин маротиба ин меваро дар соҳили уқёнуси ором ҷануби калифорния оварданд. баъдтар одамон ба иёлоти муттаҳидаи амрико ҷануби вирҷиния оварданд. анҷир дар асри 6 ва 7 пеш аз милод дар кишварҳои баҳри миёназамин пайдо гардида буд. дар минтақаҳои осиёи марказӣ, тоҷикистон, ӯзбекистон ин мева дар асри 15 нашъу намо кардааст. дар табиат эҳтимолан ҳазор намуди анҷир мавҷуд аст, ки вобаста ба минтақаҳои гуногун шакл ва мазза доранд. аҷоиб он аст, ки дар табиат гули анҷирро то ҳол касе надидааст, вале дарахти анҷир гул дорад. олимони зиёде пай тадқиқотҳои илмӣ барои парвариши ин мева дар минтақаҳои сард кӯшиш карданд, вале натиҷаи хуб надод. анҷир дарахти гарми дӯст буда дар минтақаҳои гарм мерӯяд. ба хушкӣ тоб меорад, вале ба хунукӣ не. дар минтақаҳои иқлимашон сард нигоҳубини махсусро талаб мекунад. дарахти анҷир бештар аз 100 сол умр мебинад. вобаста ба минтақаҳои ҷойгиршавиаш, ин дарахт ба бутаи сершоху барг
хеле монанд аст. вобаста ба баландиаш решаи хеле паҳн дорад ки баъзан тамоми сояи худро ишғол менамояд. ин дарахт дар тоҷикистон хеле зиёд мерӯяд. ширинии шаҳди ин мева бошад ҳамто надорад, баргҳои калон дорад. ҳангоми кандани барг ба меваи хоми он аз дарахт шираи сафед мебарояд ки он ба пӯсти ҳассос таъсири манфӣ дорад. баргҳои анҷирро дар тиб барои табобати беморон истифода мекунанд ки дар он кислотаҳои органикӣ, равғани эфир, стероидҳо ва дигар минералҳо мавҷуданд. донишмандон мегӯянд ки гули анҷирро дидан хеле душвор аст, зеро гулҳои он дар дохили мевааш мешукуфанд. ин гулҳо дар дохил бодумчаҳои хеле борику нафис пайдо гардида, баъдан кушода гардида ба тухму ба дал мешаванд. аввалин гулҳо дар фасли баҳор пайдо гардида 2-3 моҳ тӯл мекашад ки ҳашаротҳо онро гардолуд мекунанд. аҷиб ин аст ки аз рӯи як нав бӯйвазнӣ доштани дарахти анҷир орӯи асал ба он наздик намешавад. ин ҳашаротҳои гардолуд гашта аз он дарак медиҳанд ки ҳосили имсол хеле фаровон мегардад. онҳо ба нофаи меваи анҷир ворид гашта онро гардолуд менамоянд. дарахти анҷир гармидӯст буда ҳатто дар шароити кӯҳистон низ ба онҳо вохӯрдан мумкин аст. анҷир баъди 5 сол хеле серҳосил мегардад. ин мева ҳамчун дигар меваҳо шаклҳои гуногуни худро дорад. дар баъзе минтақаҳо меваи он хеле калон мешавад. вазни як меваи он тақрибан ба 300-400 грамм рост меояд. дар бораи маззаи он нагӯем ҳам мешавад, зеро ҳамватанони мо таъм ва маззаи ин меваро хуб медонанд, аммо дар ранг гуногун аст. анҷири сиёҳ, анҷири зард, сиёҳу норинҷ ва гулоби ранг ҳам мешавад. ба ширинияш нигоҳ накарда, ин мева он қадар калорияи калон надорад. дар 100 грамми ин мева танҳо 49 килокалория дида мешаваду халос. дар замони ҳозира дар олам 800 намуди анҷир мавҷуд аст. намудҳои он аз рӯи таъм, шакл ва навъҳояшон гуногунанд. хотиррасон мешавад ки анҷири хомро истифода бурдан мумкин нест. дарахти анҷир дар як сол 3-4 маротиба ҳосил медиҳад. аз ҳама ҳосили ширини ин мева моҳҳои июн ва август мебошад. инчунин ҳастанд дарахтоне ки дар як сол 1 маротиба мева медиҳанд. аз ҳама анҷири ширину бомазза ин анҷири самарқандӣ аст ки ранги зарди асалӣ дорад. анҷирро бештари мамлакатҳо дар шакли хушк мева ба фурӯш мебароранд, барои он ки меваи он ба содирот он қадар мувофиқ нест, зеро дар як ҳафта шаклу маззаи он тағйир меёбад. ғизонокии хушкмеваи анҷир аз меваи тари он дида зиёдтар аст. дар таркиби 100 грамм мева 257 килокалория мавҷуд аст. анҷири тару тоза ва ҳам хушкмеваи он дар таркибаш миқдори зиёди ёд дорад. аз ҷиҳати табобатӣ бошад, хушкмеваи анҷир бисёр дармонбахш аст, зеро дар таркиби он витамини Б, фосфор, натрий ва оҳан дорад. меваи анҷирро дар зири шуоҳои офтоб мехушконанд. инчунин бо ришта гузаронида дар шакли ҳамир дар сояҳо мехушконанд. меваи хушки анҷир барои нафароне ки диабети қанд доранд истифодаи он манъ аст. анҷири тару тоза танҳо дар минтақаҳои осиёи ҷануб дидан мумкин аст ва ба дигар мамлакатҳо содироти он хеле кам ба назар мерасад. бештари содироти хушкмеваи анҷир дар бозорҳои ҷаҳонӣ аз кишвари Туркия, Эрон, Юнон ва фурӯш бароварда мешаванд. хусусияти шифоии ин мева аз ҳама бештар дар он аст ки дар таркиби он миқдори зиёди триптофан буда, ин ба системаи асаб ва майнаи сари инсон давои бемисл аст. кори системаи асабро қувват бахшида, афсурдаҳолиро нест мекунад. қобилияти баланди системаи мағзи сар ва торҳои асабро
дигар мекунад. нушобаи анҷир инсонро аз саратони пӯст муҳофизат мекунад. инчунин ин нушоба давои хуб барои табларза аст. 2-3 донаи хушки анҷирро ба шир ё об ҷӯшонида ба бемор менӯшонанд. меваи анҷир инчунин ба бемориҳои гурдаю меъда фоидабахш аст. дар хазинаи тибби мардумӣ давоҳои хеле зиёд барои бемориҳои гуногун аз ин мева хеле зиёданд. анҷир инчунин мураббо, нушоба ва қиёмҳои хеле бомазза дорад ки бонувон асрори онро бештар медонанд ва дар саноати қаннодӣ васеъ истифода мебаранд. дар замонҳои қадим дар шаҳри Рим одате вуҷуд дошт ки буттаи фундукро дар назди хонаҳояшон мешинонданд ки рамзи хушбахтиро дорад. дар Фаронса низ ривоятҳо ҳастанд ки ниҳоли ин меваро дар қуттӣ ҳамчун тӯҳфаи тӯёна ба навхонадорон ҳадия менамуданд ки рамзи фаровониро дорад. навори мо дар бораи ин меваи ғайриоддии сайёра нақл мекунад. марҳамат тамошо кунед. фундук чормағзи ҷангалӣ аст. дар табиат 14 то 18 намуди фундук вуҷуд дорад. ҳама намуди чормағзҳои ҷангалӣ қобили истеъмоланд. дар соли 1995 дар як чоҳи партовгоҳ дар ҷазираи Колонсай дар Шотландия далели коркарди васеъи миқёси чормағзи мезолитӣ пайдо шуд, ки тақрибан 9000 сол дорад. далелҳо нишон медиҳад ки аз як чоҳи калони на он қадар пур аз боқимонда садҳо ҳазор донаҳои фундуки сӯхта иборатанд. фундук таърихи бой дорад ва дар атрофи онҳо қиссаҳои зиёд паҳн шудаанд. сарчашмаҳо ва навиштаҷотҳо дар юнони қадим ва кишвари Рим зиёданд, ки дар бораи қувваҳои ғизоӣ ва шифобахшии он зикр шудаанд. дар тамоми ҷаҳон намудҳои гуногуни фундук аз ҷумла дар Аврупо, Осиё, Амрикои Шимолӣ мавҷуданд. баландии растанӣ аз 3 то 36 метр аст. баргҳояш баргреза, мудаввар, дарозияш 6-12 сантиметр бӯи аҷиб дорад. гулҳо хеле барвақт дар баҳор пеш аз пайдо шудани баргҳо пайдо мешаванд. гулбаргҳои нарина зарди саман аз 5 то 12 сантиметр дарозӣ доранд, дар ҳоле ки гулбаргҳои модда хеле хурд буда асосан навдаҳои ниҳон ҳастанд. меваи фундук чормағзест ки дар ғилофи баргҳои кӯтоҳ нигоҳ дошта мешавад, ки тақрибан аз 4-3 ҳиссаи чормағзро иҳота мекунад. чормағз тақрибан курашакл ё байзашакл аст, зарду қаҳваранг. дар пояаш 2-3 дона якҷоя пайдо мешавад. чормағз ҳангоми пухтан тақрибан баъди 7-8 моҳ меафтад. фундук ҳар сол дар нимаи тирамоҳ ҷамъоварӣ карда мешавад. вақте ки тирамоҳ ба охир мерасад, дарахтон меваю барги худро мерезанд. аксари кишоварзони тиҷоратӣ мунтазиранд ки чормағз худ аз худ афтад, то таҷҳизот барои ларзонидан аз зарақ истифода накунанд. ҷамъоварии чормағзро дастӣ ё тариқи дастгоҳи махсус меафшонанд. пас аз ҷамъоварӣ чормағзҳо хушк карда мешаванд, тоза карда ва ба корхонаҳои коркарди мева фиристода мешавад, ки дар он ҷо онҳо ба навъҳо ҷудо карда мешавад, тоза карда, андоза, интихоб ва бастабандӣ карда мешавад. мағзи ширини гуворои хурди ин мева маззаи ногуфтанӣ дорад. пӯсти борик ва қаҳваранги он каме талх аст, бинобар ин онро пеш аз истеъмол ҷудо мекунанд.
дар 100 грамм чормағз 628 калория мавҷуд аст. фундук дорои витаминҳо, минералҳо, сафедаҳо, нахҳо ва равғанҳои солим мебошад. аз ҳама манфиатҳои шифобахшии фундук қобили мувозинати беҳтар кардани саломатии инсон, дил, паст кардани лахтабандии хун, баланд бардоштани масуният, барои паст намудани вазн, бемории диабети қанд, беҳтар кардани функсияи ҳозима, беҳтар кардани саломатии пӯстро дар бар мегирад, пешгирии саратон, баланд бардоштани фаъолияти маърифатӣ, муҳофизат аз сироятҳои вирусӣ мебошад. кишварҳои асосии истеҳсоли фундук Туркия, Италия, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Озарбойҷон ва Гурҷистон мебошад. дар Штатҳои Муттаҳидаи Амрико 99% маҳсулоти содиротӣ рост меояд. дар Австралия ва бахусус дар Вена хамираи фундук як ҷузъи ғизоҳои ҳаррӯза ба ҳисоб меравад. кулчақандҳои фундукии машҳури ҷаҳон ба монанди торти фундукии Вена ки дар тамоми кишварҳои олам истеъмол мешавад. як қатор навъҳои гуногуни фундук маъмулан ҳамчун растаниҳои ороишӣ дар боғҳо парвариш карда мешаванд. дар замонҳои қадим дар Рим одате вуҷуд дошт ки буттаи фундукро дар назди хона мешинонданд ки рамзи хушбахтӣ меорад. дар Фаронса низ ҳамин тавр буд ки ниҳоли ин меваро дар қуттӣ ҳамчун тӯҳфаи тӯёна ба навхонадорон ҳадия менамуданд ки рамзи фаровониро дорад. инҷо расидем ба анҷоми барнома. бароятон дар ҳама рӯзҳои зебои табиат истироҳати хушу бо фароғат ва табъи хушу болидаро орзу мандем. то боздид.